Ассалому алейкум, дӯстони азизи ман. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Иҷа якум рӯзи рамазонай барои рӯзакушоӣ ош тайёр кардем. Дар дег 1 стакан равғана рехтам, 300 мл мешавад. Баъд 600 грамм куриная грудка, 600 грамми дига гӯшти гов андохтагиём бирён мекунем, сурхак мекунем гӯштмона. Инам халбади гӯшт бирён шуданош ам хе сурхак шава. Як дуна пиёза тоза карда реза карда андохтам дар дег. То пиёзмон сурх шудана иҷада сабзия реза мекунам. Иҷада 1,5 кило сабзияй. Ҳозир 1 кило бринҷа ош кардестам. Дар 1 кило бринҷ бисёр вақт 2 кило сабзӣ меандохтам. Ҳозир сабзим камтарак буд, барои ҳамин 1,5 кило гирифтам. Инам хе то чи пиёзмон сурхак шудана сабзия реза кардестам. Инам халбади гӯшту пиёзмон сурхак шудан, баъд сабзия меандозем. Баъд ами 1-2 хоҳарако савол дода буданд ки апа чӣ ба мо ош мекунем, сабзиҳомон мешкана даруни ошда. Сабзиҳои инами Россия хеле мулоимакай, бисёри баъд бирён кунен агар баъдам хеле мешкана. Сабзиҳои Тоҷикистона бисёр бирён мекунем ки ҳеҷ намешава. Ай Россия ҳам хеле ай мулоимакай. Барои ҳамин ма бисёри баъд бирён намекунам. Ами камтарак бирён мекунам тамом. Иҷа баъди сабзимон бирён шудан, баъд ним пиёла равғани зағир рехтам, 1 қошуқча чи зира, 1 қошуқи калон намак андохтам. Хай намакша бо нигоҳ мекунем. Каму зиёдша туғри мекунем. Баъд маразилка нахути тар кардаги тайёр доштам, замороженный. Ҳаваям андохтам 1 пиёла. Дар дег 1,5 литр об рехтам, ним соат зербаки ошмон меҷӯша, ҳами то нахутакош камтарак мулоим шудана. Инам хел зербаки ошмон ним соат ҷӯшидак, нахутакош камтараки мулоим шуд. Баъд иҷа 1 кило бринҷа шушта, ягон 10 минут тар карда мондаги будам. Обша рехтам, дар дег андохтам. Анаку ҳами бринҷи рехтагимона ҳавор мекунем. Ҳами об ай бринҷ 1 сантиметр боло биёя. Агар камтарак обуш бисёр биёя, бай хеле оши мулоимаки безеб мешава. Барои ҳамин ҳаракат кунем ки ай ҳами бринҷ 1 сантиметр боло боша тамом. Баъд якчанд та хоҳарако савол доданд ки апа чӣ хеле бринҷ истифода мекунен. Бринҷи лазер хоҳарҷоно. Ай бозори мандарин мегиранд шаваром, ай тоҷико. Бринҷи Тоҷикистон ай ба фикра. Инам хел оби бринҷ ҷӯшида қоқ шудак, баъд кришкаша мепӯшем, газа паст мекунем, мемонем. Ҳами хел ним соат меиста тайёр мешава. Ай мобайн ягон 10 минут гузаштак ма кришкаша гирифтам. Хеле рӯҳакоша камтаракиро гардон мекунам, ягон ҷоякаш ки хомак мондаги боша хушрӯ мепазад. Сарпӯши дега маҳкам мекунем, мемонем. Ҳами хел 20 минути дига меиста тайёр мешава. дӯстони азизи ман, иҷодаи ширкати Фаберлика барои шумо тавсия додестам. Кадомитон кор карданӣ бошен ё ин ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, ин ҳамин номерода нависен. Хоҳарак ҳамаша мефаҳмонатона. Дар ширкати Фаберлик дору, витамин, косметика, хӯрока, баъд средства барои ванашаки туалет, барои дег сафедкунии газ, шакак дора. Хулоса тамоми чӣ фурӯхта мешава. Ин ами хоҳарак директори Фаберлик штагиай ҳар 20 рӯз пас 12 000 сомонӣ ойлик мегира. Бисёри ами занҳои тоҷики хидматкор карда ами ширкати Фаберлик да соҳиби ҳамаи чӣ штагианд. Шумоям метонед дӯстони азизам, хоҳишмандам марҳамат. Баъд да якум комментария ссилкаи инстаграмшона мемонам, ютуб канал, номерошон хай рӯи экран даям ҳастай, бо да якум комментария мемонам.
дӯстони азиз, агар шумо кор карданам ки нахоҳен то қами продукцияш дар кор бошатуна, метунен заказ кунен. Ай личнаи кабинети худаш заказ мекунатуна 25% скидка кайти мегирен ҳами борои Фаберлика. Ай пункт видачиш ҳами ближайши адреси хонатуна указать мекунам, мерен мегирен. Доставкаш бепул, бо падаркаям мемонатуна. Ошадан партофтум то тайёр шуданша, иҷада салатка дестам. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳаматонда ҳазор раҳмати Аллоҳ барои суханои хубе ки менависен, барои лайк, комментария, подписатсияи кадагитонда раҳмат. Қадр карда видеои тамошо мекунен, маҳқул кадаген. Аз ҳаматон миннатдорам. Ман ягонтатона дидагӣ нестум, не ки ай ҳами комментариҳотон мефаҳмам ки кӣ чӣ хеле одамай, кӣ чӣ дилу ният дора. баъд ҳами айномотон шинохта кадагимтона. дӯстони азизам, ҳазор раҳмати Аллоҳ бар шумо. дӯстони азизи ман, насиб боша ҳами як моҳи рамазон ҳаррӯза пухтупазӣ ки мекунам барои рӯзакушоӣ монтаж мекунам, ютубда мондан мегирам. Чӣ пухтупазӣ ки мешава, ҳами як рӯзаша влог мекунаму мемонам. умедворам ки ҳар рӯз ҳами влогои мая тамошо мекунед, абадотон намезана. Масалан, влоги кӯтоҳакам ки шава 7 минут 8 минутам ки боша, ҳами ҳаррӯза хӯроки тайёр кадагима монтаж када мондан мегирам дар ютуб. иҷада барои рӯзакушоӣ да кӯзачаҳа камтарак оби замзама рехтуму баъд як пиёла кипитоки хунукайна гирифтум, да болош мерезам. Тамом, ҳами полностью оби замзам мешава. Агар фаҳмидагӣ боша, мегӯям ку як қатраи оби замзам да якта дарё басай, мегӯям ку. Ха намедонам агар фаҳмидагӣ боше. Якта баклажкаи 1,5 литра оби замзам хуштоманам ай Макка овардагӣ будан 2 сол пеш. ҳавая 2 рамазон истифода бурдагӣ будам, ба тамом шуд. Ана и рамазонда боша, якта амаҷонам хонаи худоя зиёрат рафтагӣ будан, якта баклажкаи 1,5 литраам хали оби замзам овардем. Ина ҳавая истифода карсудем. ана иҷа ошмон тайёр шуд. ҳозир тарелкода мегирам. То пухта шудани оша дастархон соз кардам, салат кардам. ина ҳам тарелкода гирифтам. ҳозир рӯзомона мекушоем. худоҷон рӯзаи намозе ки мегирем ба даргоҳаш қабул куна, гуноҳамона бахша. худоҷон. ҳами якум рӯзи рамазонда камтар мазам наштак. овозам гирифтаи хайбиниҳо маҳкам, грипп қапидагӣ. иҷа худамда терафлю карсудем. баъди рӯзакушоӣ рости гап температураям кадам. наким рӯзама нахӯрдам. гуфтам не, ҳами тоқат мекунам. рӯзама кушодаму баъд терафлю хӯрдам. баъди авқотама нахӯрда шудан. да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. хайр, дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо боша то навори оянда. иҷада худам да якта кофе кардам, пирожок гирифтам. баъди рӯзакушоӣ соат 10 шавай, не ки ман кофе мехӯрам. дӯстони азизи ман, лайк, подписатсия фаромӯш накунед. хайр, то навори оянда.